салому алайкум тамошобинони муҳтарам, бинандагони гиромӣ. бародаро, имрӯз мо як навор мехоҳем кунем ки то ки шумо ягон дору дар кортон мешавад, ягон бирка қайчиёй, бирказанӣ, классзанак, ягон чи дар кортон мешавад, муроҷиат кунем, мо доставка мекунем ба тамоми районҳои Тоҷикистон, шаҳри Навои Тоҷикистон. баъд бародаро, як чиз дига ки шумо ҳамин антибиотикҳоро ай паразитарниё фарқ кунен. бародаро, инаи чизое ки десена, флоранид, тилозин, пенипрол, пенстреп, лимоксин, нитокс, окситет, ино антибиотиканд бародаро. мақсад шумо антибиотика ай ваксинава, ай витаминова, ай вермек дига чизо фарқ кунем. наврӯз як бародар омада мега ки мада ваксинаи нитокс бите. Бародар мегӯям ваксинаи нитокс нест, нитокс антибиотикай чиқад фаҳм мондеша, нитокса додемша ки хайми антибиотикай бар леченику фалон. Не ки шумо фарқ кунем. Ино антибиотиканд. ино барои масалан ягон гувотон касалӣ чӣ мешавад, леченишон укол мекунад, антибиотика витаминора қатъи аҷоя лечениш мекунад. анино витаминанд, мультивитамин, комплекс витамин, бутафарм, тетравит, гамавит, витам, ино группаи витаминоаст. антибиотика бе витамин ҳеҷ вақт укол накунед. кӯшиш кунед ки антибиотикотон вақте нитокс мекунед, окситет мекунед, бе витамин укол накунед ки эффектиш старакай. инош ивермек, вермектин, ивермизол ё паразитарния барои кайка, каннаву шапшку чизоа. ваксина гуфта, инора ваксина дар назар бигиред шумо. ино ваксиная бародаро. шумо чиро аётон нарорада, мақсад ки лептопроз зарпарвинай, эмкар барои қарасонай, иш барои симдард даҳадардай, иш барои касали чумаяй, ЛТФш барои шукуфаяй. ваксинара ҳамеша ай чӣ фарқ кунед шумо бародаро. мақсад чи ай видеои мо бародаро? фарқ кунед чизи доруворе ки шумо қати мол гов сару кор мекунед, зарари гов моли худтон нашавад. масалан передоза мекунед, ваксина гуфта мекунед ки касал меояй, ваксина кадаги нести, касал мегираш мебира. зарар ба худтон накунед. барои мо ҳамеша мутахассис қати кор кунед, ягон ветеринар қати кор кунед. нафарои ки чорво доред, нафарои ки мини ферма доред, мутахассис медона чӣ кор кунад. мақсад тоҷикои мо матал доранд ки мегӯяд чумчуқа бикуша, қасоб бикуша. қасоб медонад ки чӣ хел бикуша, чӣ хел майда кунад, чӣ хел кор кунад. мутахассисан хондагӣ вай медонад кор шудаги ҷой кадом доза қати кор кунад. видеои мо дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешраи мо лайк, комментария, подписатсияро фаромӯш накунед. чӣ дорое дар кор бошад, мо иншоалло дастрасии шумо карда метавонем. ба диққаттон ташаккур.